масъулони Пантера, созмони байналмилалии ҳимоят аз бабрҳои барфӣ, иддао доранд, ки мақомоти ҳифзи муҳити зист онҳоро аз ноҳияи мурғоб берун карданд. аммо маъмурони ҳифзи муҳити зист дар мурғоб мегӯянд, фаъолияти Пантера то анҷоми сафари президент ба мурғоб муваққатан боздошта шуд. ин созмон 3 сол боз дар ноҳияи мурғоби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон чанд лоиҳаи иҷтимоиро ба хотири ҳимоят аз насли бабрҳои барфӣ иҷро мекунад. Татьяна Розен, раҳбари созмони байналмилалии Пантера дар Осиёи Миёна, рӯзи 6 август дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ташкилоти зери раҳбарии ӯ барои ҳимояти насли бабрҳои барфӣ бештар кардани туъмаи он, коҳиши бархурди онҳо ба сокинон ва молу чорвои бошандагони баландкӯҳи ноҳияи мурғоб фаъолият доранд. ба иддаои Татьяна Розен, аввали ҳафтаи равон мақомоти ҳифзи муҳити зисти Тоҷикистон бидуни шарҳи возеҳ фаъолияти ӯ ва ҳамкоронашро дар ноҳияи мурғоб боз доштанд ва талаб карданд, ки онҳо ба Душанбе баргарданд. масъулони созмони Пантера аввали ин ҳафта ният доштанд барои назорати бабрҳои барфӣ дар Тохтамиш ва Шаймаки ноҳияи мурғоб чанд дурбини назоратӣ насб кунанд. вале Татьяна Розен мегӯяд, аз раёсати кумитаи ҳифзи муҳити зист бо ӯ дар тамос шуданд ва талаб карданд, ки ҳамаи корҳо дар ҷамоати Аличур қатъ карда ба Душанбе баргарданд. зиддияти ин созмонҳо алайҳи Пантера ба гуфтаи Татьяна Розен замоне оғоз шуд, ки бо талоши ин созмон як ташкилоти ғайридавлатии сокинони водии Аличури Мурғоб бо номи Ташкилоти ҷамъиятии Бургут соҳиби иҷозатнома барои шикори архор шуданд. ҳадаф ин аст, ки маблағи аз шикори архар ба дастомада барои бештар кардани насли бабри барфӣ сарф шавад, гуфт Розен. ба гуфтаи Розен, масъулони Мурғоб ва анҷумани шикорчиёни Тоҷикистон аз пайдо шудани рақиб хеле асабонӣ шуданд, чунки дар ин минтақа онҳо бештар сайёҳони хориҷиро ба шикор даъват мекунанд. аммо Алихон Латифӣ, раҳбари анҷумани шикорчиёни Тоҷикистон, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ ҳамаи иддаоҳои хонум Розенро рад карда гуфт, на ӯ ва на Зафар Бекмуродӣ ба фаъолияти Пантера ҳеҷ монеа эҷод накардаанд. аз сӯи дигар, Амриддин Қуботбеков, раҳбари шуъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Мурғоб, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ки фаъолияти Пантера дар ин ноҳия бинобар сафари қарибулвуқӯи президент муваққатан қатъ шудааст. созмони байналмилалии Пантера марказаш дар шаҳри Ню-Йорк, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, дар 11 кишвари дунё барои ҳифзи насли бабри барфӣ барномаҳои зист муҳитиро пеш мебарад. дар Тоҷикистон ин созмон бо гранти ихтисосдодаи Созмони рушди байналмилалии Британия, барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид ва маблағҳои фонди National Geographic фаъолият мекунад. ҳоло масъулони ин созмон, ки дар Душанбе қарор доранд, аз қатъ шудани фаъолияташон ба сафорати Амрико ва Британия дар Тоҷикистон шикоят бурданд.